Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Шхел ҳастен бародару, соз ҳастен, хуб ҳастен. дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозор омода кардем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо кунен ва боварӣ дорам ки барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. ва як бародар дигар равон кардааст Opel Astra 8. гуфтааст мошини срош нав фурӯши аст, соли 2008 Opel Astra 8. коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи 65 000 сомонӣ. номроша дар рӯи экран мемонем, метавонед муроҷиат кунед ва барои шуморо бештар маълумот метаҳам. салому алайкум бародарҷоно ки ба сафедшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашад. мана бародарҷоно мо барои шуморо овардем скидка тахфиф яъне эълон мекунем. мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменту таблетка ва маз. инчунин барои касалиҳои писариаза маз, собун, барои ревматизм, буғумдард мана намуду ҳаста. инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед. ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. номеро дар поёни видео FC номушами тройкои наваяне BMW тройко бародар, тройкои навай соли 2014 FC. объем моторуш 2 дизелай. хоб расход экономичнияй. комплектатсияш ҳам беяд шуай. озама ҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо мекунем. мошин срош на фурӯшӣ аст. уҷа танировкаш ҳаста тамоя. хоб обогрев, лифт, автопилот, старт-стопай, коробка автомат. хоб режим дорад, режим спорт, Eco Pro. хоб ҳама наворота дорад. люк ҳам ҳаст. объеми моторуш 2, расходам камай 5-6 литр расход дорад. нархша 240 000 сомонӣ мегӯяд. якам харидор бошед, мен мошина бояд пеш мебинед, бо муомила дорад. номеро 95 05 40 00. Toyota Corolla бародаро, Corolla 3 соли 2013 Америка. объеми моторуш 1.8. бензин ай, бензини холӣ ай. состояниш вагон, мошин мега вагон. 4 та балона. салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. салон сиёҳ, барои декора. дароша бинем, хеле вая сирпан дарош. баъзиёш дарош ҳам қапалажен дига наместа. хуб автомат, кондисионер, чхолуна, люк ҳам дора. наге қафоам тамошош кунем. باید بغش همون که بگیرم. چند سمکن آخش؟ با مومیله دورانه؟ نمبر تلفن ابو کمونیم؟ نستا سیویک 70 00 35. خب زنگ بزنید یکا برای شما را بیشتر معلومات میتونم. خوشمندوی کارول اسای بسیار بود.
ҳам хотин ҳамин ҳолатҳои хуб боша барои шуморо сёмка кистем. хайдор бошен, мошина мен бояд пеш мебинем. айдони канали Автолайф ҳатман ҳамсӯҳбат шавем. арзон ка барои шуморо мекунам. BMW X5 бародаро хуб нактаия соли 2011. объем 3 дизел, буҷа танировка солона. состоянияш беҳтарин аст. марама тамошо мекунем, касои да мақбул мешавад. номра кара мемонам, бо занг бизанем, барои шуморо бештар маълумот мекунам. ҳамус киша кам сатастар кака. обогрев лифт, автопилот, старт-стоп, автомат, режим спорт дорад. хоб ҳама наводаш кор мекунад, потолокш панорама, чолона, салон тоза. пробег ҷа нишон додагӣ нест. автопилот. хоб объемаш 3 дизел аст. چند سوم گفته سیاکا نقشه؟ نقشه چند سوم گفته؟ 120 ها؟ 120 رو نمره تلفن رو بمونه؟ نمره تلفن بگو خودش دبس کس کرد 988 988 1883 220,000 بو معاملات دارد. نمره کارا میمونه. هم صحبت شوین بیشتر معلومات بگیریم. Opel Hatchback бародаро хуби як тайгар 93 объем 1.6 простой балонуш ҳам навай бензини хулия газ бензин ай тамошо кунед касои як мақбул мешавад. номра кара меону у якам барои шумо пурратар маълумот мета чухолуш ҳам нава боз як гай пеш мегиримаш коробкаш механикай 290,000 пробег дора. лукам дора. нархира чанд гуфти бадака? 23 нархш 23,000 ай. бой тари муомила ҳам дора. бо муомила ҳам дора. номра кара мемонам занг бизанед. документош солона нав каргия. номра яка 988 14 59 91 987 47 41 55 дата номра. ҳай бо худтон мебинед лачи. навасе. Автолайф. Астраҷи бародаро хубинакта 2007 солай тамошо кунед. ҳолати хуби хубаш. объеми 1.4 пай. 4 табалон мушнавай. касои да ки мақбул мешавад занг бизанед қайдтото муомилаи хубам мекунад. 4 табалон мушнав. оз як салоншо мегирам. чухоло ҳамаш наван. коробкаш механик тамошо кунед салони пешо зебои пеша мегиримаш. потолок ҳамаш нав вагони. коробкаш механик ҳамаи навбтош кор мекунад. оз як ай пеш ҳама мегиримаш тамошо кунем бародаро. ҳолати хуби хуб шад. нархш 70,000 мега. бо муомилаам дорад. номра кара мемонам занг бизане қайдтон муомилаи хубам мекуна. я моторшам биё гирем. оз як моторшам мегирем тамошо кунем.
як чори сепай тамошо кунем бародаро ҳолати хуби хубаш нархш 70 номро яка 987 84 80 75 934 58 84 84 та номер дар алоқа ҳаст занг бизанед касоеде ки хай аст раҷӣ дар кура ҳолати хубаш 2007 солқати бухтунам дар камера пурра мебиненеш